дигар саволе кардан, гуфтанд занҳои зинокорро дар ютуб мебинем, мардҳо гумонҳои бад дар нисбати занҳояшон мекунанд. яъне имрӯз бародарои азиз, бисёр ҷои ба номи худои меҳрубон қасам хиҷолату шармандагие ки ҳамин дар интернет фақат ҳамин гӯем наворҳои бисёр номуносибе ки мемонанд аз тарафи ҳамин мардуми тоҷикӣ мо намедонам нодидаем ё бисёри бисёр ҷоҳилем ё аблаҳем чием нахо мақсади ҳар як ҳатто занҳоро мебини худошон мегӯяд меброянд бо тариқи ҳамун телефон худошона гӯё запс кардан, гӯё бо шавҳарошон дар роҳҳои дур бошану ба тариқи телефон гӯё шаҳвати якдигара мақсад ором мекунану бо ҳамро дар интернет мепартоянд. ай додари азиз, ай хоҳари азиз, ай худо битарсед. алҳаё мин алимон. одам ҳаё бояд дошта бошад, шарм бояд дошта бошад. дар чоркитоб мехондем ҳаё мегӯ пӯсти эмон ай, яъне имон ҳамин одам ҳамин либосаш набошад. дар ҳолати белибосӣ як одама бин, чил мисол бисёри бисёр нороҳаткунанда ай. ҳамин эмони тан вақте ки либос надорад, ӯ чил имон ай. якантар аз худо битарзем. дар даруни интернет и ҳақората бубин, и маломата бубин, и якдигара кофир гуфтану якдигара пас задана бубин. ин маълум мешавад ки яъне чанд қадар дониши шумо, ақли шумо, тамизи шумо чӣ миқдор аст. аммо гуфти азизо дар сухан гуфтанд хатои ҷоҳилон пайдо шавад, тир кад чун аз камон берун шавад расво шавад. ҳамин одам даҳанша ӯи кад мефаҳмиш ки ки ай. яке ҳамун наворе ки ту мепартоӣ ҳамун нишон метаҳад ки ту чӣ қадар одами разилӣ, чӣ қадар одами пастӣ. зеро ки аз ин миллионҳо нафар нигаҳ мекунанд. шумо миллати тоҷика шарманда мекунед, мусалмона шарманда мекунед. лекин бародарои азиз, ҳар одам агар ҳар навореро мебини занҳое ки зино кардесанд, шумо дар рости занҳои худтон гумони бад накунед ҳеҷ вақт. зеро гумонам гуноҳ ай. гумони бад